Ассалому алайкум, дӯстони азиз ва подписчикони беҳтарини мо. Имрӯз подписчик ҳамватан ба мо рецепти нони пиёзиро фиристод. Барои тайёр кардани нони пиёзу бо зелен омехта барои мо чӣ лозим аст? Дурож, каме намак ва агар қанд ё шакар бошад беҳтар аст, ва равған, об, орд лозим аст. Барои начинкаи он укроп, пиёзи савс. Шумо метавонед любой хел начинкаро истифода баред, дӯстони азиз, фарқ надорад. Акнун ба тайёр кардани хамир сар мекунем. Барои ин чӣ кор мекунем? Барои ин аввал об мерезем. Дар об мо ҳал мекунем қанд ё шакара ҳатман. Барое ки вай шавад мулоимтар шавад хамири мо, дрожжа меандозем, қати намак. яъне ин закваска барои хамир тайёр кардан мебошад. дӯстои азиз, ҳозир мебинем ки ҳамватан нони пиёзиву зелен омехтара чӣ хел мепаза барои мо. Рецепта то ба охир тамошо кунед, дӯстои азиз. акнун ки барои хамир инро яктараф мегузорем, 5-6 дақиқа меистад. мо инро омехта мекунем то ки дрожжи мо беҳтар шавад. шумо метавонед ки ай хамиртириши хутун тайёр кардагӣ кунед. дар бораи хамиртириши хонагӣ мо баъдтар худамоли як ролик месозам тона барои хамиртириши тоҷикӣ бамаззатара. акнун каме равған меандозем. дӯстои азиз, нигоҳ кунед, камтар равған меандозем ва боз мекобем закваскаи худамонро. дӯстои азиз, чӣ қадар вай боше, бо диққат боше ки ягон хатоӣ накунем барои бомазза шудан. акнун ордро меандозем, яъне ки мо хамирра мешӯрем ва зувола гирифтан лозим аст. дастон дарда набина ҳамватан. ташаккур ки бо рецептҳои худ ролики канали моро бозам зеботар мегардонед. шумо бо як нафар хоҳараки дигар. нигоҳ кунед, хамир бояд мулоим боша. хамирра мешӯрем. хамир бояд ҳатман мулоимак боша, дӯстои азиз. акнун хамирра ҷамъ мекунему, як тараф гузошта дам меандозем ки биистад. яъне хамире ки дрожжа дорад ҳатман бояд истад аз ним соат зиёдтар, то ки хамири мо дам гирад. ва барои тайёр кардани нони пиёзӣ омода шавад. мо ҳам нони пиёзӣ мепазем, вале дига хе мекунем, дӯстои азиз. мо аслан нона бо ҳамун пиёз мешӯрем. ино дига хе мекардем, яъне ки ҳамватан аз диди худ пухта истодааст. агар фирмени рецептам гӯем, хато намекунем. акнун начинкамона дидем: пиёзи кабуд, пиёзи сафед ва укроп. шумо метавонед гашнич андозед, чизе ки хоҳед. камтар дар сковородка равғана гарм мекунем, дӯстони азиз. ин барои каме тафт додани начинкамон, яъне ки кабудӣ ва пиёзамон мебошад ба фикрам, барое ки ҳар кас ба таври худ мепазад. мо дига хе мекунем, мо пиёзи хома қади хамир мешӯрем ва мисли фатир мепазем бе дрожж. яъне ҳамватан бо дига хе пух. ман ин дафъаи тари мепазам, фирмени рецепти ҳамватанам ман мепазам. нигоҳ кунед, пиёзу кабудиу ҳамаша якҷоя меандозем ва камакак дар каме равған, бисёр нагиред, каме равған таф метиҳем. шумо ҳам ҳамин хел кунед, дӯстои азиз. айпаси мо такрор кунед. дар ҳамин рӯзҳои рамазон, моҳи шарифи рамазон ба ҳамамон муборак бошад, дӯстои азиз. ин як ҳафтаи рамазон гузашт. шумо метавонед дар ифтор пазе ва саҳар кати дар сархӯрак низ бо шакарчой бисёр бамазза меравад. хеле нони пиёзӣ камтар намак меандозем ва боз таф метиҳем, дӯстони азиз. нигоҳ кунед, бисёр бо иштиҳо тофтестай. ҳангоме ки ира ман монтаж дорум, ман мегӯм бегаҳда мара майми бипазам. бисёр иштиҳои одама мебиёрад. анамихе шумо метавонед ки дар ифтор таом пазе. имрӯз ҳамватан дар ифтор ҳамихали нони пиёзӣ пухт. ҳар кас бо таври худаш, яъне ки ҳар кадбону ба худ як хусусияти дигар дорад, яъне ки медонад ки чӣ хел кунам, чӣ хел мешавад. ҳамаи мо ҳамин таҷрибаи зиндагӣ меомӯзем ҳар як чиза пухтанша. ҳамихе не мегӯям ки бира аз таҷрибаи рӯзгор баҳра бигир, ки баҳри ҳаводисат ояд ба кор. акун нигоҳ кунед, каме тафт додем. каме тафт додагира ӯ тараф мемонем, камтар хунукак шавад, дӯстои азиз.
акнун нигоҳ кунед. бо чӣ кор мекунем? акнун хамирро мебинем. хамир дам хӯрд, хушрувак дам хӯрд. хамирро мегирем. дӯстони меҳрубон, хамирро мегирем. мисли нигоҳ кунем, бояд чӣ қадар тинук кунем. чӣ хеле ки мантура тинук мекунем, мо бояд хамирмона тинука кунем. тонка ҳамихел вай мекунем. хамира тинук мекунем. дӯстои азиз, ин ба маҳорати катбонугии шумо вобаста. агар бозам тинуктар боша, бозам ба маззатар мешавад ки шумо хушрӯ тинук кунед. нигоҳ кунед, анак мисле ки хонумаро мепечонанд. ҳозир шумо дар ин хамир начинкатона мемонед, яъне ранги хонумаворӣ. нигоҳ кунед, хеле ба хонума монандаям тавне начинкаи бамаззара мемонем. маълум ай ки хеле нони бамазза мешавад. дӯстои азиз, агар аялафҳои баҳорӣ тайёр кунед, бовар кунед, ба фикрам хеле ҳам фоиданок, ғизонок мебошад. ҳам ба саломатитон фоида дорад. нони пиёз зелендоштагӣ ҳам мулоимак мебиёяд. нигоҳ кунед, мо тинук мекунем. ранги хонума, он чӣ ки начинка монда дорем, ҳамаша тинук мекунем. шумо метавонед ки мурч алдараш кунед, чизе ки хоҳед, ёки бисёртар кунед. анак ранги рулет, ранги хонумаворӣ кама фарқият дорад. мо мепечонем. нигоҳ кунед, хеле ҳам ба иштиҳо тофтеста. ҳамватан дастактон дарда набина. дӯстони азиз, катбонҳои зебои мо, инак боз як рецепти дигар аз канали мо. подписатсия кардан, лайк монданам фаромӯш накунед. ва ҳамеша шумо дастгири мо ҳастед. ташаккур барои дастгиритон. рекламаро тамошошам фаромӯш накунед. ҳатман рекламаи моро бинед. сипаси навора. ва касе ки чунин нон напухтае, ҳатман дар ифторпазе ва дар комментария нависе ки чӣ хел омад, ё сураташа фиристоне ки мо дар сообщество монем кани пухтагии шумо чӣ хел омад. акнун мо нони пиёзира бо қошуқ бо тарзи ба дилхоҳ ором медиҳем. занои тоҷики мо ҳама ҳунарманданд, аз он ҷумла ҳамватан чунон оро додааст ки ҳаваси кас меояд. нигоҳ кунед, мо бисёр хушрӯ ором метиҳем ба қошуқ ки вақте ки мепазад шаклшам хушрӯ боша, яъне бо иштиҳотар боша. ина нони пиёзии мо омода шуд. пеш аз духовка мондан ӯро гузорем хубтар аст ки то дам хӯрад. духовкаро мемонем. ана акнун нони пиёзимона мепазем. дӯстои азиз, нони пиёзӣ рафт духовка. акнун интизор мешем ки кай мепазад. нигоҳ кунед, нони пиёзии мо омода шуд. оҳо, дар вақти ифторам ба фикрам расид ҳамватанда. нигоҳ кунед, мисли пироги вай меша, пироги ба зелен мекунем ку монандай бисёр бамазза. дӯстои азиз, пушаймон намешавем. яъне ки нигоҳ кунед, нони пиёзии мо мулоимак бо мазза тайёр шуд. шумо метавонед бештар бо зеленоӣ бисёр кунед. дӯстони азиз, дар Германия бо картошка ҳам хеле нон мепазанд олмониҳо. ман нишон додагим дар каналам. бо мо бошед. худоҷон нигаҳбонтон. раҳмат ба ҳамватан.